ман Зикриёев Нуриддин Нурмуҳаммадович аз ҷамоати Сарвати Истиқлол ноҳияи Кушониён аз комиссарияти ноҳияи Кушониён гузашта ба хизмати ҳарбӣ рафта истодам. ин орзуи кӯдакии ман буд, ба хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кардан, ба ҳифзи ватан. ифтихор мекунам, ки дар қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат мекунам. имрӯз мо дар мактаби мададгори мудофиа рондани мошинҳоро ба мо рондани мошинҳоро меомӯзонанд ва ман мехоҳам, ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дохил шуда рондани мошинҳоро ба ӯҳда гирам. ба ҷавони ҳамсини соли худ мегӯям, ки омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳ дохил шавам ва хизмати ватан модарро адо кунам.